дар русия шаҳрванди тоҷикистонро аз 7афт нафар кӯдаконаш 20 соат ҷудо намуданд русия шаҳрвандони тоҷикистон ба муҳлатҳои дароз маҳкум гардиданд тоҷикистон яке аз фасодзадатарин кишварҳост ӯзбекистон ҷаллоди андиҷон мушовири вазири вазорати корҳои дохилӣ таъин гардид санаи 19д декабри соли 2017 аз тарафи кормандони полиси вилояти тумени федератсияи русия шаҳрванди тоҷикистон модари серфарзанд ҳомиладор ки номаш саноат мебошад номаш тағйир дода шудааст аз хонааш рабуда шуд дар истиқоматгоҳи шахсӣ ҳафт нафар кӯдакон ки сину солашон аз як то дувздаҳ аст беназорати калонсолон танҳо монданд чӣ тавре ки сомонаи ура нуқта рӯ хабар медиҳад кормандони полис ба саноат ваъда доданд ки пас аз тафтиши санадҳояш ӯро ҷавоб хоҳанд дод ду нафар кормандони полис маро бо нақлиёти хизматӣ ба бокс бурданд ки воқеъ дар кӯчаи максим горки ҷойгир аст телефони дастиамро ба кӯдакон партофта рафтам мабодо маро ҷавоб надиҳанд ба шиносон занг бизананд модар на пагоҳӣ ва на рӯзона баргашта наомад бинобар ин духтари калонӣ ба назди шиносҳояшон бирафт онҳо кӯдаконро таом дода таскин доданд модари кӯдаконро соати ҳашти бегоҳии рӯзи дигар озод намуданд чӣ тавре ки саноат нақл намуд ӯро дар бокс як шабонарӯз нигоҳ дошта барои хӯрдани кулчаҳои қандӣ ва доширак доданд ҳафт нафар кӯдакон бошад дар он замон дар хона танҳо монданд саноат аниқ намуд ки аз ӯ талаб намудан ҷои боздоштеро ки дар он ҷо ӯ қарор дошт ба ҳеҷ кас хабар надиҳад гӯё дар хадамоти полис қарор доштани ӯ қайд нашудааст тӯли дувоздаҳ сол мешавад ки саноат дар тумен зиндагӣ ба сар мебарад дар шакли қонунӣ дар тумен аз қайд гузаштан имконият надорад ба ман миёнаравон таклиф намуданд ки санадҳоямро барои супоридан ба шаҳрвандии федератсияи русия кӯмак кунанд вале ҳаққи хизмат ба миқдори ҳафтод ҳазор рубли русӣ талаб намуданд ман ин қадар пул надорам мегӯяд модари кӯдакон чи тавре ки ваколатдор оиди ҳуқуқи кӯдакон дар вилояти тумен андрей степанов хабар дод эҳтимол аст ки бо қарори додгоҳ занро бо кӯдаконаш аз кишвар депортатсия кунанд дар шуъбаи вазорати корҳои дохилии вилояти тумен оиди ҳодисаи рӯйдода маълумоте дода натавонистанд ва хоҳиш намуданд ки барои тафтиши фактҳои овардашуда дархости расмӣ ирсол намоянд ҷавоби дархост то ҳол наомадааст чӣ тавре ки интерфакс иттилоъ медиҳад додгоҳи ҳарбии ҳавзавии маскав 6 нафар шаҳрванди тоҷикистонро бо айби бофташуда гӯё тайёри дидан дар содир намудани таркиш дар ноҳияи любертцаи маскав соли 2016 айбдор дониста ба муҳлатҳои аз 2у то 8 сол аз озодӣ маҳкум кард решил принят участие на территории сирийской арабской республики в деятелноси международно организаии исламское государства айбдоршавандагон дар содир намудани ҷиноят айбдор дониста мувофиқи ҷинояташон ба латипов дувоздаҳсол моминов ҳаждаҳсол самардини ҳаждаҳсол ҳасанов ҳаждаҳ сол ҳикматуллои сенздаҳсол юлдошев дувоздаҳсол аз озодӣ маҳрум намудан дар колонияи низомаш сахт ҷазо тайин шавад қарорро рӯзи панҷшанбе ифода намуд судя игарсимин тибқи қарорнома судшавандагон бо шаш моддаи кодекси ҷиноӣ айбдор дониста мешаванд инчунин иштирок намудан дар ташкилоти террористӣ ғайри қонунӣ пайдо кардан ва нигоҳ доштани маводҳои тарканда айбдор дониста шудаанд дар рафти ҷараёни судӣ додситон талаб намуд ки ба айбдоршавандагон аз дувоздаҳ то шонздаҳ сол ва пардохти ҷарима ба миқдори чорсад ҳазор рубли русӣ ба ҳар як айбдоршаванда ҷазо таъйин шавад ёдрас мекунем ки солҳои охир парвандаҳои ҷинои бофташуда нисбати муҳоҷирони меҳнатӣ аз ҷониби мақомотҳои қудратии рус ба роҳ монда шудааст кремл механизми ҳалли ҳамаи намуди муаммоҳои дохилиро коркард намуд ва ҳама намуди рӯҳияҳои эътирозиро дар ҷомеа бо воситаи гӯён хавфи терроризм бартараф намуд зеро воситаи мазкур мардуми русияро бар зидди душмани умуми муттаҳид месозад тоҷикистон дар рейтинги transparency international <tocicistone> ба даҳ нишондод фурӯ рафта мавқеи худро бад намуд ҳамин тавр дар рейтинги қабули коррупсия тоҷикистон аз мавқеи 51-ум ба мавқеи 161-ум фурӯ рафт ҳамаги рейтинги transparency international 180 кишварро дар бар мегирад санаи 22у феврал ташкилоти байналмилалӣ оиди вокуниши коррупсия transparency international 2дувуи индекси қабули коррупсия соли 2017ро нашр намуд дар индекси мазкур кишварҳои ҷаҳон бо ҷадвали аз сифр то 100 бал баҳогузорӣ карда мешаванд ки дар ин ҷо сифр маънои дараҷаи баланди сатҳи қабули коррупсия ва ба таври мувофиқ дараҷаи ниҳоии коррупсиони будани мансабдорон дар сектори умумиро ифода менамояд сад бошад дараҷаи пасти қабули коррупсия буда тибқи усули ташкилот маънои бидуни коррупсияро ифода менамояд ҳамин тавр тоҷикистон бо бстуяк хол дар садштякум ҷой қарор гирифт дар рейтинги мазкур тоҷикистон дар паҳлӯи кишварҳои чад ва эритрея ҷойгир шудааст каме поинтар аз тоҷикистон кишвари туркманистон дар мавқеи 167ум ҷой гирифт ӯзбекистон дар 57ум қазоқистон дар 2ду ва қирғизистон бошад дар 135м ҷой қарор гирифт ҷолиби диққат он аст ки соли 2017 дар тоҷикистон даҳҳо кормандони баландпояи хадамоти зидди коррупсионӣ ба ҳабз гирифта шуданд яъне муборизони коррупсия худ коррупсионер буданд дар машварати интихоботии ҳукумати ӯзбекистон санаи бсҳафт феврал вазири вазорати корҳои дохилӣ пӯлот бобоҷонов оиди ба мансаби мушовири худ таъйин гаштани алматов баёнот дод тибқи баъзе хабарҳо алматов вазифаи фаъолияти ҳамоҳангсозии мубориза алайҳи коррупсия дар хадамотҳои қудратиро бар уҳда дорад дар гузашта зокир алматов хадамоти вазорати корҳои дохилиро чордаҳ сол идора намудааст пас аз воқеаҳои андӯҳгини машҳури андиҷон ӯ аз вазифаи вазири вазорати корҳои дохилӣ сабукдӯш гаштааст алматов ҳама вақт ҳамсафи наздики ислом каримов ба шумор мерафт дар тӯли бар уҳда доштани мансаби вазири вазорати корҳои дохилӣ сиёсати хомӯш намудани ҳувияти исломиро дар кишвар дастгирӣ намуда дар амалӣ гардонидани ин сиёсат фаъолона иштирок варзидааст дар рӯйхати тасвиби ки аз ҷониби иттиҳоди аврупо пас аз ҳодисаҳои андиҷон қабул гардидааст номи ӯ рӯйхати дувоздаҳ мансабдоронро сардорӣ мекунад ки ба онҳо даромадан ба қаламрави иттиҳоди аврупо манъ шудааст ба гуфтаи тадқиқотчии ҳюман rаighтs watчh дар кишварҳои осиёи марказӣ стив свирдлов зокир алматов ба чунон ҷиноятҳои вазнин алоқадор аст ки муддати кӯҳнашавӣ надоранд